салом дӯстони азиз, хуш омадед макаса ба канали мо. Умедвор ҳастам ки ҳаматон хубен, саломатен ва инак боз мо бо шумо влоги навбатиро якҷоя оғоз мекунем аз харид. Иҷа мо барои хона продукта харӣ омадем ва ман хостам ки камтарак магазинои Кореяро шумода нишон диҳам. То охири влог бо мо бимонед, иншоалло ки пушаймон намешед. Магазини ки ҳози мо харид омадагем қариб ки ҳамаи чи ҳастай беғарзи пушока, ана сабзавот, мевагӣ, боз хулас ҳамаи чи ҳастай. Ин магазин мо ҳамин як моҳда як бор гӯем мебиёем, фақат барои ҳамин продуктаи калон харид мекунем, чизое ки ҳаррӯза дар кор мешавад ва ёра пеши магазини хона монда гирифтан мегирем. Раҳош хай оқа дур нестай, ҳамин як 20 минут гӯем раҳае ки пиёдаам биёем мешавад, вале рафтан ҳатман мошинкатӣ. Чӣ хеле ки дидесен ҳамаи чи ҳастай, иҷада боша сабзавот, ана ҷое ки сабзавотай май гӯем аями вақти омадагимон чанд қашид, фақат аямҷа зелин мековам, не ки намеёвам, як бор гирифта будем, не ки ҳозиро боша, намедонам намеоварда бошанд ки тамоман нестай. иҷада грибӣ, ана хулас ҳамаи чи ҳастай. Дар Корея нархи сабзавот камтарак қиматтаракай назар ба дигар чизо. иҷада боша чизои корейскӣ яхелоша тамоман сарфам намери ки чиянд. Хеле дӯстони азиз, нархи тухмам Кореяда камтарак қиматай. Ами як сол пеш гӯем 4000 корейский буд, аҳози боша 8500 хестагиай. иҷа боша гӯшт, мо не ки гӯштаи магазинои корейскӣ намегирем. Ами Кореяда ресторони узбекӣ ҳастай, аямҷа бисёр тараки заказ мекунем, барое ки уҷа дили пуртаракай гӯем. Кореяда бисёртар гӯшти хуку гова истифода мебаранд, гӯспанда оқадар истифода намебаранд. Корейсо беҳад худшона дӯст медоранд гӯспанда руғанӣ гуфта, мегӯянд саломатида зарар дорад, барои ҳамин оқадар истифода намебаранд. Ана чӣ хеле дидесен ҳамаи чи ҳастай. Аиҷа боша дуюм этаж, ҳози дуюм этажшам мерем мебинем. Дуюм этажашта ана чизои зиндагӣ, майдачӯйдаи зиндагӣ гӯем, посудав, ана боз ҳамин чизое ки зиндагӣ тамоман дар корай, ҳамон чизоай. иҷада боша чизои кухни, чизош беҳад хушрай мада маъқул шид, нархошам нормалнияй. ана он тарафта бо лифт ҳастай, барои мисол одамое ки бисёр харид мекунанд, лестницада фуроварда намешаку, барои ҳаваё лифт мондагиай. иҷада каструлка, сковородка у тарафтаяй. хеле чизои беҳад хушрӯай. иҷа боша стаканҳои хушрӯ, анаи посудои сафед беҳад хушрӯй. Анаин тарелкачаҳои бинед чӣ хушрӯй, не ки чӣ нестай, шишагӣ нестанд, пластмалласи гӯем, нархаш 3000 будая, чӣ нестай, шишагӣ нестай. Анаи поёнашда боша шишагиё мондагиай. Хулосам хеле дӯстони азиз, боз чӣ гуфтанем ки ба канали мо обуна шавед, видеои нав ба нав ва тозаро интизор бошед. Иншоаллоҳ боз оянда дар бораи кор дар Корея умуман видеоҳои нав ба нав пешкаш мекунем. Интизор бошед, дастгирӣ кунед ва барои он нафароне ки дар комментарҳо бисёр гапҳои хуб менависанд, ман ба ҳамаи онҳо миннатдорияи худро баён мекунам. ба ҳамашон раҳмат, гарчанде ки натонам ба ҳамашон ҷавоб додан, вале ҳамашам мехонам. хулас ба ҳаматон ташаккури зиёд. Аиҷа боша боз чи ана графино, иҷада бо барои баня чизо, ҳар намуд боз средствои нағз дорад барои баня тоза кардан. иҷа боша чизои холодильник бо иҷада вагандои калон ҳастай ки яктамо мансурда гирифтагием, беҳад хушрӯай, ба ҳазуракай гӯем. иҷа ҷорӯб, боз чизои баня буда, иҷада бо ана иҷада боз чи ҳастай, полотенсои беҳад хушрӯ ҳастай барои кухня ва барои баня. иҷада боз чиай, посудаҳои одноразовӣ гӯем. ман ҳамин посудаҳои одноразовӣ бисёр истифода мебарам. анаи полотенсошам як ду бор гирифта будам, беҳад материалошон хушрӯай, беҳад хушрӯай, чӣ намеша, хеле безеб намеша тезда. Ами сета чанд қа пеш гирифта будам, ҳолиам истодай, ҳичӣ нашудай.
агар ки ин магазина хоҳӣ ки камера кунӣ 1 соат 2 соатам чӣ мекуна камӣ мекуна, барое ки чизош бениҳоят бисёрай. Чӣ хеле ки дидестен чизош беяд бисёрай. Ана ми намуд контейнериҳо ҳам барои холодильник, барои мисол ягон ҷо чиз бурдан удобнияй. Ман ҳамо контейнерҳо бисёр мегирам, барои бисёртарак барои холодильник ман истифода мебарам. Чизҳоро маҳкамак медозӣ, мисол бӯҳошон ба якдигаршон намезанад. Ак майда дӯстони азиз мефурӯем поён. Дадашу Мансур мара жда доранд так даки фурӯему, чизҳоро ҳисоб кунем, баъд хона равем. Чизоша хай тамошо кардем, чизҳои хушрӯ дошт, ячи немчи даркориам гирифтем. Ана иҷа Мансур боша бенасри ништагиай. Чанд қашид ки бечораам хештай зиқ шид. Насиб иншоалло боз давоми влог хонада мешава. Нагзаронда тамошо кунем. Ина дӯстони азиз, мо ай магазин омадем, чизҳоро ҳам ҷобаҷо кардам. ҳозир боша ай қафои тайёр кардани ужинда ман хе салати оливия тайёр мекунам сабукак. пеш ай магазин рафтан ман чизоша монда будам, ҷӯшида буд, баъд ана чӣ кардам, кушта будамша. ҳозир боша тайёр мекунем барои ужин. Мансурам ай магазин омад, бефара хоб рафт. ҳамин рӯз чӯта намедонам, настроениёш нестае ки бинишам кам маҳкамай, намедонам грипп мешуда боша ки бисёри баъд инҷиқика дестае. Хеле дӯстони азиз, ана ҳозир салата тайёр мекунем. Боз бегаҳи соатҳои 8 як занак тоҷикгӯем дугонамон хонашон файрод кардай. ҳамҷо мерем иншоалло бегаҳи соатҳои 8. ҳаворам борон боридестай бо мода. Намедонам чанд рӯз шуд ки подряд ҳам хеле борон, боз якчанд ҷо сел омадай. Инам хеле насиб иншоалло. Бо чӣ мекунем, ана уҷа ки расидем, бо ягон чӣ нишон медиҳем, то наво камера мекунем. چی بزدی شایشه؟ چی بزدی؟ خیلی دوستان عزیز، ما اومدیم رسیدیم اینجا تشکیلی بدای اینجا کودکو بازی کردستن. اینا اویشه 3 اوچه و 5 کودک. این روز دوگانم آزاد روز دارم.
ай таътил табрик мекунем дона. Садсола шавед. Ана чӣ мегӯям бо ҳамеша сарбаланду хушбахту саломат бошед. Чӣ кардистен шумо? Мансур? Чера? Набро уҷа. шоми ҳаматон ба хайр бошад дӯстони азизи. На мо биромадем, майда тарафи хона рафтестем. Чӣ хеле дидестен мо да бурон ҳолиам задестай. ай коляска боша ҳайкатима ҳама ҷо мерава, бе коляска ягон ҷо рафта намеша. Да ҳама видеоҳом коляска ҳастай. ҳамҷода дӯстони азиз бо шумо хайру хуш мекунем. умедворам ки видео ба шумо писанд омад ва то наворҳои оянд дар паноҳи худо бошен. дар куҷое ки набошен ҳамеша худованд нигаҳбонтон боша.